ваъдаи Аллоҳи бузург дар Қуръон. ҳамин тавр аст. ин ҳақиқат аст. ки ҳақиқатро мегӯяд? Аллоҳ ё тупак? астағфируллоҳ бародар, чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Не дӯстам, ростгӯ бош. Ростгӯ бош нисбати худ. вақти хондани тупак, вақти задани битҳояш ту менолӣ аз лирикаи ӯ. росташро бигӯ, дилат реш мешавад. бале бародар, бале, дидӣ чӣ хел мехонад? инро дидӣ, вайро дидӣ, лекин вақте Аллоҳ бигӯяд, гӯшҳои шумо кар мешаванд. ҳаёти фароонро интихоб кунед, динатон мисли дини фароон мешавад. тупак чӣ хел мурд, мошаллоҳ, чӣ хел мурд? Аллоҳ такрор ба такрор нишон дода истодааст, ҳар касе ки пайравӣ ба фараон карданд, Аллоҳ несташон кард ва несташон кард аз рӯи ҳамон чизҳое ки фахр мекарданд. магар Аллоҳ такрор ба такрор нест накарда истодааст? вале мо ҳоло ҳам онҳоро пайравӣ мекунем. чӣ мефармояд Аллоҳи бузургу ягона? ҳар касе ки аз дини ман дур мешавад, аз ёди ман дур мешавад ва аз роҳи ман дур мешавад. гӯш кунед бародарон, гӯш кунед, ин далел аст. ҳар касе ки аз мазҳаби Аллоҳ дур мешавад, Аллоҳ барояш ваъда кардааст ки ӯро ҳаёти талху вазнин интизор аст. албатта, шояд ин дар чашмони шумо дураш ва олиҷаноб тобад. бародар, мошини ӯро бин, пулҳои вайро бин, инро бин, вайро бин, вале фикр накунед ки онҳо хушбахтанд. фикр накунед ки онҳо хушбахтанд. аллоҳи ман танҳо чизи донистаамро мегӯям. бале, аз берун ин хело зебо метобад, лекин аз дарун ин ҷазиру ҳаром аст. рафта бинед ҷавононе ки дар ҳамин вазъият ба воя расидан то чӣ андоза ба ин қуллаҳо расидан мехоҳанд. бале, ин роҳе ки ман ба қуллааш расидан мехоҳам. мефаҳмӣ бародар, ин роҳи интихоб кардаи ман аст. ба ҳамин мақом расидан мехоҳам. барои чӣ? ва шумо медонед ки ин гуноҳи ҳамаи мост. қасам ба Аллоҳ, ҳатто ман гунаҳгорам дар ин кор. медонед барои чӣ? чунки аз ростӣ қоил мешавем ё не, махсус бародарои диндор. мо дӯст медорем зиндагии онҳоро. мо таъриф мекунем ин хел ҳаётро. мо ҳатто дар масҷидҳоямон аз ҳаёти паёмбарону саҳобагон не, балки аз ҳаёти онҳо гап мезанем. ҳангоми бо дӯстон будан, ту фаҳмидӣ, ту дидӣ, ту ин, ту вай, ҳамеша дар бораашон гап мезанем. чӣ мепӯшанд, чӣ мехӯранд, чӣ меронанд. лекин вақте мебинем ки ҷавонони мо ин корро мекунанд, даррав мегӯем бародар, ин кори хато аст. мо дӯст медорем инро, қасам ба Аллоҳ дӯст медорем. чунки мо таъриф мекунем ин хел ҳаётро. ва имрӯзҳо бибинед ҷавонони мо чӣ гунаанд, онҳо чӣ доштан мехоҳанд. онҳо мақоми баландро мехоҳанд. чаро? чунки мақоми баланд ба онҳо эҳтиром медиҳад. мошини бо суръат, бо чунин мақом ҳамеша бо занони зебо мегарданд. чунин мақом дигару медиҳад. лекин шумо намебинед ки чизеро ки ӯ бурда истодааст. ва аз ҳама муҳим, мо роҳи паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва салламро гузоштем. зану оилаҳои худро мегузорем. қасам ба Аллоҳ, ҳатто модарону падарони худро мегузорем. дар ҳар чапу рост ба ҳама хиёнат мекунем. ба касоне ки қимату ноёбанд, ба касоне ки дар ҳақиқат дар ташвиши мо ҳастанд. мо ба онҳо хиёнат мекунем. мо онҳоро як тараф мегузорем ва дар ғами ҳаёти касоне ҳастем ки қасам ба Аллоҳ ҳатто фикри шуморо намекунанд.